ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. хуш омадед дӯстони азиз. Барои пешрафти шабака ҳатман дар навор лайк гузошта ва обуна шавед. фикри худро дар зери навор нависед. дӯстони азиз, қиссае ки имрӯз ма пешкаши шумо мегардонам хеле қиссаи нанговар ва таъсирбахшам ҳаст, ки як хоҳари мо хост пешкаши шумо гардонам. дар зери навор фикрҳоятонро нависед, то хонад дилаш каме ҳам бошад тасалло ёбад. дӯстони азиз, баъди гӯш кардани қисса қаҳрамони қиссаро маломат накунед. ноболиғе ки бо фаҳш оиларо нон медиҳад. ин ҷо саргузашти ноболиғеро меорам, ки танфурӯшӣ карда модару апаашро бо пули ба даст овардааш мехӯронду мепӯшонд. модар бошад аз кори духтараш огоҳ буду то имрӯз сади роҳи ӯ нагашт. ман худ аз ноҳияи восеам, мегӯяд ин танфурӯш. тӯли қариб 1 сол боз даст ба ин кор задам. ҳоло мактаби миёнаро хатм накардаам. аз рӯзе ки падарамро зиндонӣ карданд, мактабро партофтам ва бо писаре ки гӯё ҳамдигарро дӯст медоштем, ҳамхоба шудам ва ӯ тарсида бо ман дигар муносибат накард. баъди ин аз хона баромада барои зиндагиамонро пеш бурдан даст ба ин кор задам. дар аввал на модарам ва на апаам аз ин кори ман хабардор буданд, хабар надоштанд ва худам ҳамаашро ба онҳо гуфтам. баъди шунидани ин гапҳо аввал маро лаънат карданд, ки аз ин кор баргардам. лекин баъди чанд рӯзе ки дигар дар хона чизе барои хӯрдан набуд, маро боз барои кор кардан ба шаҳри Кӯлоб равон намуданд. ҳамин хел ман бе ягон дудилагӣ корамро идома додам. гоҳ ба хона меравам, мебинам, ки апаам бо модарам ҷанг карда ин кори шумо хато ҳаст гӯён модарамро насиҳат мекунад. аммо модарам чизе нагуфта хомӯш меистад. духтар ё аниқтараш зани ноболиғ нақлашро тамом накарда буд, ки гирьягулӯ гираш кард. духтари дигар ҳам бесоҳибу бетарбия монданд. пас ба ин роҳи нангин рафтааст ӯ. мегӯяд вақте таваллуд кардани ман модарам аз дунё гузашт ва бибию очагиам маро бо худ гирифт. аммо дар миёни ин бадбинӣ зани тағоям зиндагии маро талх сохт. ӯ бо роҳи бахилӣ коре карда, ки маро аз он хона берун сохт. бибиям бошад аз тарсе ки худ бесоҳиб намонад, барои мондани ман дигар коре накард ва маро назди хешовандони падарам оварда партофт, ки он вақт 14 сола доштам. дар хонаи хешовандони падар касе маро қабул накард ва касе низ парвои омадани ман надошт. дар он хона чанд рӯз шиштам, мисли бегонагон мондам ва қариб буд аз гуруснагӣ мемурдам. барои нон ёфтан аз хона берун шудам ва дар роҳ ба марди рӯбарӯ гаштам, ки маро дида бо куҷо рафтанамро пурсон шуд. гуфтам бисёр гуруснаам ва чанд рӯз боз чизе нахӯрдаам. он мард маро ба як ошхона бурд ва якчанд хӯрок бароям фармуд. нон шикаст, таклиф ба хӯрдан кард. баъди сер шудан он мард маро ба хонааш таклиф кард. ман дигар ба хонаи хешовандони падарам рафтан намехостам ва ба таклифи ин мард розӣ шудам ва бо ӯ ба хонааш рафтам. фикр кардам, ки маро чун фарзанд бо худ мебарад. лекин баъди ба хонааш омадан ба даҳшати бузурге гирифтор шудам. ӯ ба номуси ман даст зада маро таҷовуз карда ва баъди ин фаҳмидам, ки мардон аз ман бар ин духтар чӣ мехоҳанд. тӯли 6 сол аст, ки танфурӯшӣ мекунам. ана ин аст саргузашти нангини ман.
که از бахилии зани тағоям оғоз шуд. дӯстоне ки қиссаҳои моро гӯш мекунед ва фикру ақидаҳои худро дар зери навор менависед, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки ба сари мо маломат накунед. ҳарчанд метонед суханҳои нағз дар зери навор нависед ки то дигар духтаро мисли ҳардуи мо чунин нашаванд, ба роҳи бад нараванд. ман бо дугона ҳам ин корро бас кардем аллакай. мо дигар дар ин роҳ нестем. бигзор дигарҳо аз саргузашти мо огоҳ шуда ба ин кор нараванд, ё ин ки духтарҳояшонро нигаҳ доранд аз ин кори бад. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. ва дар охир гуфтаниам ки сипосгузорам аз шабакаи Қадамшоҳ Исоев қиссаҳои зиндагӣ, чӣ шабакае ки Қадамшоҳ Исоев пешбарӣ мекунад. худованд умрашро дароз кунад ки дарди дили моро мефаҳмад.